салом шунавандагони гиромӣ, бо шумо Саид Эҳсон ҳастам бо ҳафтаи футбол. Мунтахаби то 19 солаи Тоҷикистон ки дар доираи омодагӣ ба марҳилаи интихобии чемпионати Осиё 2020 дар чемпионати Кафа 2019 миёни то 19 солаҳо ширкат дорад, мехоҳанд мисли бародарони хурдиашон футболбозони Эрону Афғонистон ва Туркманистону Узбекистонро дар ҳайрат гузоранд. ин бачаҳо пеш аз иди қурбон меҳмонон аз Туркманистонро бо ҳисоби 5-1 шикаст доданд. ба гуфтаи баъзе аз мухлисон ин пирӯзӣ идонаи хуб барои мухлисон буд, вале гурӯҳи дигар гуфтанд набояд хурсанд карданамон аз ҳисоби дилшикастагии рақиб бошад. дар ҳамин ҳол коршиносони каме огаҳтар гуфтанд вақте бошгоҳи Алтин Асир тими Истиқлолро дар лаҳзаҳои охир ноком мекунаду парвои ину онро надорад, чаро мо бояд аз ин ғам бихӯрем. 12 август идомаи идонадиҳии футболбозони то 19 сола ба мухлисон идома кард. футболбозони кишвар ҳамсолонашон аз Афғонистонро бо ҳисоби 3-1 шикаст доданд. як нафар аз ҳаводорони футбол шӯхиомез гуфт ба Афғонистону Туркманистон бояд шербачаҳо голҳои бештар мезаданд, зеро узбекҳо ва эрониҳо мисли додараконашон пас аз хӯрдани шакароб ба майдон намебароянд ва голзанӣ ба бачаҳои мо ба осонӣ даст намеёбад. ҳамин тавр ҳам шуд. шербачаҳои тоҷик ҳарфи мухлисонро ки мегуфтанд моро 2 гол мефора, ба дарвозаи узбекҳо 2 гол заданд, вале эшон фикр карданд ки мухлисони дастаи ҳамсоякишвар низ ҳамин талабро дорад ва меҳмонҳо наранҷанд гуфта 2 гол ба онҳо низ туҳфа намуданд. бозии охирини тими мо бо эрониҳо хеле ҷолиб сурат гирифт. шояд муносибатҳои нохубе ки бо ҳамзабононамон қаблтар доштем оддитар шудааст, зеро то 19 солаҳо талош накарданд ки кишвари орзуҳои Муину Андиро мисли бародарони хурдиашон ноумед аз Тоҷикистон гусел кунанд ва танҳо ба оҳистагӣ 1 гол вориди дарвозаи рақиб карданду бар ивазаш 1 гол қабул намуданд. ҳамин тавр дар ин бозӣ дӯстӣ ғалаба карду ҷомро ба Теҳрон гусел намудем. тасаввур кунед, аз бозе ки бо Узбекистон муносибатҳои ҳасана оғоз шудааст, футболбозони сину соли муайяни кишварҳо ба хотири наранҷонидани якдигар ҳамеша мусовӣ мекунанд. бо эрониҳо низ ин кор шурӯъ шудааст. биёед ин ҳафта дар робита ба хабарҳои охир дар робита ба Роналдо суҳбат мекунем. чанде пеш дар бозии дӯстонаи дастаи Ювентус бо ситораҳои Кореяи Ҷанубӣ Криштиану Роналдо ба майдон набаромад, расонаҳо ҳад заданд ки эҳтимол меравад ҳамватанони Сон Хинмин дастаи итолиёвиро ба суд бидиҳад ва 50 миллион евро ҷуброни молиявӣ талаб кунанд, зеро тибқи муқаррарот Криш бояд 45 дақиқа ба майдон мебаромад. сармураббии дастаи Туринӣ Маурисио Сарри бошад баъд аз дуд мондани як папирос дар ҷавоб ба бозӣ накардани ситораи дурахшони олами футбол гуфт: мо ӯро истироҳат додем. донандагони футболи Аврупо мегӯянд бепарвоӣ ва нотарсии Сарри аз эҳтимоли талаби ҷуброн шояд дар он буда ки ӯ фикр кард бо фурӯхтани либосҳои ширкатҳои Роналдо ҳар ҷуброне шавад пардохт мекунанд ва сариқул бо принсипи худ корро идома медиҳад. аммо гап дар он аст ки чаро як истироҳати Роналдо 50 миллион евро бошад. гузашта аз ин худои накарда футболбози достон хоҳони ба майдон баромадан буду Маурисио ин имконро барояшон надода бошад. дар Турин Сарриро сармураббии дардисарсоз ном мебаранд, зеро Андреа Андли намехоҳад ба хотири иштибоҳҳои Сарри миллионҳояшро қурбон кунад. масъалае ки намегузорад шабҳои дароз чашмони Сарри пӯшида шавад,
он аст ки дигар дар бозиҳои дастаи Юва ширкат кардан ё накардани ин футболбози қоматбаландро на сармураббӣ ва роҳбарияти даста, балки худи бозингар ва мухлисон муайян мекунанд. баъзе аз ҳазлугӯйҳо гуфтанд Маурисио баъд аз омаданаш ба Италия мехост аз сигоркашӣ даст кашаду зери интиқоди мухлисон қарор нагирад, вале ин Роналдои гапнодаро баръакс боиси зуд холӣ шудани қутиҳои сигор шудааст. вале дурандешон гуфтанд сармураббӣ бояд сабур бошад, зеро сабр калиди тамоми қулфҳост. баъзе аз ишораҳои Роналдо ки аз гузаштани умр мекунад сарфи назар накард. чанде пеш ҳамлавари соҳибном гуфт метавонад дар оянда ҳунарманд шуда дар ягон филм нақш офарад, дер ё зуд ба корномаи варзишиам хотима бахшида ё ҳунарманд мешаванд ё модел. дар ҳоле ки мухлисони ин бачаи 35-солаи португалӣ намехоҳанд ӯро аз футбол берун бибинанд. коршиносон дар умури филмофарӣ низ гуфтанд Роналдо набояд ҳунарманди филм шавад, вагарна мисли футбол шӯҳрат меёбаду дар миёни ситораҳои Ҳолливуду Болливуд устухон дар гулӯ мешавад. ба ин хотир идае мегӯянд бигзор ин бачаи португалӣ модел шавад, на актёр. хай бачаҳо, то барномаҳои дигар.